ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав равон кардан ки барои реклама кардан мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон реклама, граница, чӣ намуди реклама бошад, маромад пешкаш кунем. Мо дар видеои оянда пешкаши харидорон, пешкаши канали худмон мекунем. дӯстони азиз, дар имрӯза навор духонага квартира бо нархи 133 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе ва ҳастад хонаҳои тайёри заминӣ бо нархи 70 000 сомонӣ ва ҳастад бо хонаҳои дигар намуд аз шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат, Ҳисор ва Душанбе ҳам хонаҳои заминӣ бисёре ки ҳамаш ремонтҳои замонавӣ. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 163 сомонӣ. навора сар мекунед то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. лайкора фаромӯш накунед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора, золотой директори компания Фаберлик. бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки кор бошад барои занҳо, кор бошад барои модароне ки аз хона набаромада кор кардан мехоҳанд ва зиндагии худро хубтару беҳтар кардан мехоҳанд. марҳамат, беҳтарин ширкат, беҳтарин компанияро мо ба шумо тавсия медиҳем ки ин компания Фаберлик ҳаст. 25 сол дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. бисёре аз занҳо, модарҳо ҳамроҳи мо кор мекунанд. дар командаи ман зиёда аз 1000 нафар занҳо ҳастанд ки соҳиби маоши худ аст. шумо ҳам хоҳиши кор кардан дошта бошед ва ба пулу ба кор ниёз доред, марҳамат, дар WhatsApp нависед. омӯзишу номнавис шуданаш ҳамаш бепул. боқӣ дар амони Аллоҳ меҳрубон бошед. худо нигаҳбон. модарон ва хоҳарон, ҷои кор барои шумо дар Москва. Падос кор фақат дузандагӣ аст ки барои модарон ва хоҳарон. ойликаш аз 50 000 рубл то 80 000 рубл аст ки рӯзои шанбебозор оддии хай хурду хӯрок дорад. ҷои хоб ҳастай, документоша кадам метиҳанд. кор фақат кори дузандагӣ аст ки нам хеле либосҳои широки барои занакҳои калон, барои кампирҳои нам хеле курта ва бурук медузанд. айни ҳол як 10 нафар уже кор кардед, 10 нафар кор кардесиян, боз 4 нафари дигар одам дар кор аст, аз 2 то 4 нафара. кадоми шумо агар хоҳишманд ки бошед, роҳбаршон, яъне роҳбари ҳамин ширкат, роҳбари ҳамин компания яъне зан аст. кор фақат барои занҳо ва модаро, хоҳарон дорад. ин рақамҳо аст кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp пайваст доранд. аз 2 то 4 нафар одам дар кор ки барои кори пастиянӣ. ойликшон ойлики хуб аст, хурду хӯрок доранд, ҷои хоб доранд ва документоша када метиҳанд. кадоми шумо ки хоҳишманд ки бошед, маромад дар WhatsAppшон нависед. ойлики хуб, ягон маълумоту иловагӣ бошад, аз ҳамин рақамҳо маромад дар WhatsApp нависед, ё ки дар рақамҳошон прамой занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт, дар поёни корвон, пеши заправкаи Фирӯзбе. ниҳоят ҷои хуб назди корвон, деҳаи Навбунёд 4. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёре ки ремонтҳои замонавӣ кати обсве дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%, ҳаммом, ҳоҷатхона, анҷомхона, аловхона дорад. гирди хона пол ниход маҳкам, хобрӯи ҳавлиш битон кардагӣ бо шароитҳои зиндагӣ. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. ягон камбудӣ надорад. наздикиш дам мактаб, мағоза, чизҳои лозимӣ ҳастай. бо рӯи ҳавлиш хеле битон кардагӣ, қоидак боронида лой намешавад. дастирошона мега сум дар кура мега мефурӯшад бо нархи 240 000 сомонӣ ки нархи беҳниҳоят арзон, бо ҳамирам арзон мекунанд. даврӯзаи пач кардагӣ аст, назид ҳамаи шароитош маҳайё. 240 000 сомонӣ одамони конкретна харидорда арзон мешавад. обсвед доимӣ ҳастай. якум рақамош аст, рақамои мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номраи Вавилон Тоҷикистон аст, инашон кор мекунад ва ин рақамошон дам WhatsApp пайваст доранд. дӯстони азиз, одамои харидорда бо арзонтара мешавад. маромад, вариантҳои хуб аст. айдасед аз территорияи Душанбе, пеши заправкаи Фирӯз, поёни корвон. агар ягон саволо иловагӣ бошад, ина нависем, ба шумо ҷавоб метиҳанд. 240 та савдо ва муомила дорад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар чораҳаи Ваҳдат гуфтагӣ аст, тарафи ёвонраҳ бадуни азиз, яъне ёвон 7 километр дуртар. шаҳри Ваҳдат, чораҳаи Ваҳдат, ҷои соза. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардага. дӯстони азиз ки обсвед аст, якта калидор, як подвал, ҳоҷатхона ва дигар чиҳош ҳастай. хона дӯстони азиз полни ба ғошти пухтакати омода шудааст. ҳоҷатхона ёш ҳамаш тайёр аст. ҳуҷҷатҳои хонаам 100%.
барои ҷои гов мол ё кардани вариантҳои бениҳоят хуб аст. боз 8 сотиқи дига замин бо ҷои хонакӣ дорад. хоҳед ягон хонаи дига ба дили худтон адельна мекунед. документош 100% мега 8 сотиқ замин документал ним. айхе заминш мега қариб 12 сотиқ мега замин ай. хонамаш проектҳои нав катая ки бо ғишти пухта, подвал, малвал мас қоида болош кришҳои замонавӣ кадаги ай. нархша мега 145 та мега бо арзонтар меша ва биен омада аз пеш бинем мега муомила мекунем. якум рақамошо рақамои Россия аст, кор мекунад ахирш 00 ва дуюм рақамошо номери Россия аст, инашам кор мекунад ашда WhatsApp, пайваст ҳардуш номери общим Россия аст. шаҳри ваҳда, чораҳаи ваҳда, тарафи ёвон мегад як 7 километр боло аст. аз ёвон общим 7 километр дур аст. дӯстони азиз, нархш арзон аст, бениҳоят вариантҳои хуб гуфта. хайна бо рақамошон аст, бо маълумоти бештар шагирем 145 та хона мустаҳкам бехош хали стумка дерехтага аст ки хали сифатҳои зур. марамат занг занем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро инашам аз шаҳри душанбеи пойтахт дар колхози Россия деҳоти соҳибкорон. шаҳри душанбе, колхози Россия, деҳоти соҳибкорон ҷош ҷои беҳтарин ва хонам ремонтҳои замонавӣ, ҳамаш қоидавӣ бо шароитҳои ҳозира. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад. дӯстони азиз ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона, як ҳоҷатхона бания дар дуруни хона аст. ду намуд об дорад ва свет чампазитяни ҳаст. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстони азиз, беруни хонамаш ремонт кардагӣ ва дарунҳои хонашам ҳар як кадомаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ай. ягон камбудӣ надорад, фақат метавонед зиндагӣ мекунед, ҷошам ҷои нағзай ва хона расходи калон кардагӣ ай. хоб дастфирошро мегад мефурӯшем бо нархи $48,000 ки бо кадоме ки харидори аниқа мега бо арзонтарам мешавад. 48 мега кадоме ки мехара бия аз пеш омада мега бина агар маъқул шуд муомила ва савдо када метиҳанд. дар треза ҳамаш қоидави айнол, ҳамаш навна бо сифатҳои баланд задагӣ ай. ин ҳамин рақам аст. рақамҳои мегафон Тоҷикистон позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад ва рақамошам промой кор мекунад. марамат хонаи беҳтарин, нархшам хай нархи арзандаи, метавонед ки бо ягон маълумотро илова кишем, бо савдо ҳам дорад. дӯстони азиз, шумо дам агарам хай рекламаҳои хонаҳо, замино, квартира, мошин, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотро дар видеои оянда рӯй кунед, мо фурӯшта мегузорем. лайкҳоро аз зани фаромӯш накунед ва силкаи навор дар киҷое ки мешавад падлисаш кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри Қурғонтепа, пушти бозорчаи Тецда. сехонага квартираи баъдрон дар чорум ошёна қарор дорад, 57 квадрати метр. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, термиз, ремонтҳои замонавӣ, стирали машина, кондитсионер, обшим ҳамин хонада чизе ки аст, бо ҳамаи чизи чораш мега фурӯхта мешавад. бо тамоми чизҳош мефурӯшад мега соҳибаш. агар ягон мошинам боша мега болоиш пултен мега мешавад. кадоми сумкате мега нархаш 380,000 сомонӣ аст. бо муомила ва савдои хубам дорад. ба мошин алиш болоиш сум метиҳен. кадоми агар сумкате мега 380 бо арзонтар меша, бо ҳамаи чизи чораш катӣ. ва кадоми шумо ки лозим аст, марамат рақамошро мегафон кор мекунад. аз шаҳри Бухтар пеши бозорчаи Тец рақамошон кор мекунад. дига маълумотои пурраша марамат худатон гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар кирифи якумда. кӯчаи Навобод гуфтага аст. соҳибаш кирифи якум, кӯчаи Навобод. хона 7 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардага баъдро назди дарахтони мевадиҳанда дорад. ремонти хонаам хуба барои зиндагитон мешавад ва об светчам аст. дута хонача ва 7 сотиқ замин, гидаш маҳкам. хай дуруни шаҳр, яъне ки хела дуртар аст. мақсад ки дуруни шаҳри Бухта данест, кирифи якум мумкин ки як 15 километр, мумкин 20 километр боша. нархша 72,000 сомонӣ гуфтага аст. баъдро хай ки боира худтон аниқада мегирем. рақамошон мегафон аст. ба кадоми шумо ки лозим аст, марамат тамос гирем. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар таги комментария, дар таги видео мо нависед. мо дар видео оянда ёфтем, агар якум шумода пешкаш мекунем. лайкҳоро ва зани фаромӯш насозем.
мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сароябардрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши стадиони варзишгоҳи марказии Душанбе гуфтага аст Соҳибош. Варзишгоҳи марказӣ духонага квартираи Барадрон дар дуюм ошӯна қарор дорад 47 квадрати метра. Об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня. Ремонтош хай замонавӣ нестане ки барои зиндагӣ 100% мешавад. Домои пешинаи советска домои ду ошӯна бадун азиз, квартираи моам дар дуюм ошӯнае. Нархи квартира мега 133 000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад арзон ва муомила мешавад. Агар кадоме ки на квартира хари арзон ки бошад на марамат рақамошо мегафон аст, ягон маълумоту иловагӣ бошад, ай соҳибашон пурсида гирен. Ин ҳами даруни хонаи ин ҳам даруни квартира суратош аст. Бо диққат тамошо кунем ба занг занеша тарафи варзишгоҳи ва марказӣ гуфтага аст Соҳибош. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст Соҳибшон пушти фабрикаи ширин. Якхонага квартираи Барадрон дар дуюм ошӯна қарор дорад 36 квадрати метра. Бо об свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, термис дорад. Дӯстон азиз, хай ягон маълумотҳои иловагӣ бошад, марамат хитон мегирем. Хоб фабрикаи ширин гуфтага аст пеши хобгоҳи ҳаштум 36 квадрат. Нархи квартира 180 000 сомонӣ аст, бо арзонтара мешавад. Дурунаш хай кушода ремонти хуб аст, барои зиндагӣ мешавад. Як хонага дуюм ошӯна 36 квадрати метр Барадрон, об свет ҳамаи шароитош 180 таш мега, бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. Рақамош аст, рақамо мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим аст марамат занг занед. дар имрӯза наварам хонаҳои фурӯшӣ пешкаш накарда. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.